мегузарем ба қисми дуюм. дар қисми дуюм рӯи лухтакро ором медиҳем. ва як чиз дигарро бояд қайд кунам, ки ҳатман барои бофтани лухтак аз ҳамин ранги бадан истифода баред. ва аз ҳамин ранг дар сӯзан гирифта намихел ором медиҳем. бояд шакли рӯяш каме чуқур шавад. дар ин ҷо бинияшро медӯзем. аз ин тараф шакли даҳонро мебарорем. биштарро аз поён бароварда зиёдиашро мебурем. даҳонашро ба ранги сурх медӯзем. намихел аз поён риштаро андохта 2 маротиба медӯзем. ва зиёдиашро аз поён мебарорем. каме дигар пахта пур мекунем.
قارشуми ҷаҳҳои лухтакро медузем. ҳамин хел сӯзанро аз поён андохта дар ин ҷо бояд 2 то бошад. зиёдиашро аз поён мебароем. ҳамхел мебурем. ороиши рӯи лухтак ҳам тамом шуд.